хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 16 ноябр дар Паём ТВ. дар давоми 5 соли оянда дар Тоҷикистон мехоҳанд ҳаҷми истеҳсоли саноатиро 2.5 баробар аз 38,8 миллиард сомонӣ дар соли 2021 то ба 95 миллиард сомонӣ дар соли 2026 афзоиш диҳанд. Дар назар аст, ки дар ин муддат ҳаҷми содироти маҳсулоти саноатӣ 2 баробар афзоиш ёбад. ҳамчунин бунёд ва ба истифода додани 870 корхонаи нави саноатӣ дар назар аст. ҳаҷми саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурӣ дар соли 2026 тибқи нақшаи чорабиниҳо, ки ба 5 соли эълон шуда рост меояд, бояд 26%-ро ташкил диҳад. бино ба маълумоти гузоришдодаи Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон ба расонаҳои маҳаллӣ, масъулин ӯҳдадор шуданд, ки барои расидан ба ин мақсад аз тамоми имкониятҳо истифода баранд. гуфта мешавад, дар 9 моҳи соли 2022 ба маблағи беш аз 30 миллиард сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 4 миллиарду 800 миллион сомонӣ ё 18% зиёд мебошад. корхонаҳои саноатии кишвар дар моҳҳои январ-сентябри соли ҷорӣ ба маблағи беш аз 3 миллиарду 600 миллион сомонӣ андоз пардохт кардаанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 828 миллион сомонӣ зиёд мебошад. тибқи маълумоти агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҷумҳурӣ 2594 корхонаи саноатӣ, аз ҷумла дар вилояти Суғд 788, дар вилояти Хатлон 710, дар Душанбе 548, ноҳияҳои тобеи Марказ 466 ва дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 82 корхона фаъолият мекунанд. дар минтақаи дигари Русия вилояти Амур аз афзоиши теъдоди муҳоҷирон гузориш додааст. аз ҳама бештар шаҳрвандони Тоҷикистон вориди ин минтақаи Русия шудаанд. миёни онҳое, ки дар 9 моҳи соли 2022 ба вилояти Амури Русия омадаанд, теъдоди асосиро муҳоҷирон аз Тоҷикистон ташкил медиҳанд. таври Амурстат хабар медиҳад, теъдоди шаҳрвандони Тоҷикистон, ки аз аввали сол ба ин минтақа ворид шуданд, тақрибан 39% теъдоди умумиро ташкил медиҳанд. пас аз тоҷикон шаҳрвандони Қирғизистон 23% ва Арманистон 16% қарор гирифтаанд. аҳолии доимии вилояти Амур 767,1 нафарро ташкил медиҳад. аз аввали сол теъдоди аҳолӣ 5,4 нафар кам шудааст. коҳиш ба фавт 60 ва хуруҷи муҳоҷирон 40% рабт дода мешавад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 16 ноябр эълон кардааст. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 16 сомониву 40 дирам нишон дода шудааст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1021 сомониву 8 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1069 сомониву 27 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1776.73 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Grade Futures Лондон $92.2 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightsweight Grade Oil New York $85.11 муомила шуд.